Буд набуд, як хорпушт буд. Вай дар канори беша мезист ва танҳои танҳо буд. Танҳоӣ ба дили хорпушт зад. Ман берун рафта ягон дӯст пайдо мекунам. Гуфт вай бо худ. Зиндагӣ бедӯст лаззате надорад. Хорпушт дар роҳ як ҳайвони думдароз дид. Рангаш заррин, чашмонаш ҳушёр, худаш беқарор буд. Ана, дӯст ёфтам. Хурсанд шуд вай. Салом, дӯстам. Салом, салом. Ҷавоб дод ҳайвон. Вай рӯбоҳ буд. Рӯбоҳ пурсид: Сафар ба хайр, куҷо меравӣ? Дар суроғи дӯст ҳастам. Шояд ту дӯсти ман мешавӣ? Рӯбоҳ ба хаёл рафт, баъд гуфт: Афсӯс, ману ту дӯст шуда наметавонем. Барои чӣ? Ғамгин шуд хорпушт. Метарсам, хорҳоят ба танам мехаланд. Хорпушт ноумед шуд. Саломат бош. Гуфту роҳашро давом дод. Рафт, рафт, ки боз бо ҷонваре вохӯрд. Танаш мисли чанор бузург буд, гӯшҳои чун сурфа калону паҳн дошт, бинияш чун қубур дарозу ғафз менамуд, пойҳояш чун сутун устувор буданд. Ана, дӯст ёфтам. Хурсанд шуд хорпушт. Вай фил буд. Салом, дӯстам. Гуфт хорпушт. Салом, салом. Ҷавоб дод фил. Сафар ба хайр, куҷо меравӣ? Ман дар суроғи дӯст ҳастам. Ту дӯсти ман мешавӣ? Фил ба хаёл рафт, баъд гуфт: Афсӯс, ману ту наметавонем. Барои чӣ? Ғамгин шуд хорпушт. Хорат бисёр аст. Метарсам, ки хорҳоят ба танам мехаланд. Хорпушт ноумед шуд. Саломат бош. Гуфту роҳашро давом дод. Рафт, рафт, ки боз бо як ҷонвар вохӯрд. Қадаш мисли сафедор баланд буд, гарданаш дароз, рангаш зарди гулдор. Аз навдаҳои баланди дарахт баргу мева мехӯрд. Ана, дӯст ёфтам. Хурсанд шуд хорпушт. Вай зарофа буд. Салом. Гуфт хорпушт. Салом, салом. Ҷавоб дод зарофа ва пурсид: Сафар ба хайр, куҷо меравӣ? Дар суроғи дӯст мебошам. Ту дӯсти ман мешавӣ? Зарофа ба хаёл рафт, баъд гуфт: Афсӯс, ману ту дӯст шуда наметавонем. Барои чӣ? Хорат бисёр аст. Метарсам, хорҳоят ба танам мехаланд. Хорпушт ноумед шуд. Хайр, ихтиёрат. Саломат бош. Гуфту роҳашро давом дод. Рафт, рафт, ки боз бо як ҷонвар вохӯрд. Вай оҳиста мерафт, пушташ аз санг буд, нақшу нигор дошт, алаф мехӯрд. Ана, ман дӯст ёфтам. Хурсанд шуд хорпушт. Вай сангпушт буд. Салом. Гуфт хорпушт. Салом, салом. Ҷавоб дод сангпушт ва пурсид: Сафар ба хайр, куҷо меравӣ? Дар суроғи ягон дӯст ҳастам. Шояд ту дӯсти ман мешавӣ? Сангпушт ба хаёл рафт, сарашро ба косахонааш даровард, пойҳояшро дарун кашид, фишфишкунон нафас кашид. Хорпушт ба худ гуфт: Ин ҳам намехоҳад бо ман дӯст шавад. Ҳозир аз хонааш баромада мегӯяд, ки хорат бисёр аст, хорҳоят ба танам мехаланд, аз хорҳоят метарсам. Ин лаҳза сангпушт сар берун карду гуфт: Хорпушти муҳтарам, ману ту дӯст мешавем. Оҳ, чӣ хел нағз! Шодӣ кард хорпушт. Хорпушт суханҳои рӯбоҳ, фил ва зарофаро ба ёд овард ва пурсид: Хорам бисёр нест? Аз он наметарсӣ? Сангпушт гуфт: Дӯстон гуногун мешаванд. Рангу ҷусса муҳим нест. Дӯст бояд аз чизе натарсад. Хорпушт хурсанд шуд. Фардо ба хонаи ман биё. Сангпушт ваъда дод, ки меҳмони хорпушт мешавад. Хорпушт шоду хуррам ба хонааш рафт. Ба хонааш расиду гуфт: Акнун ман танҳо нестам, дӯст ёфтам. Дуруст гуфтаанд, ҷӯянда ёбанда аст.